ассалому алайкум дӯстони азиз, соза нағзаин саломатиё хубай духтарако. Имрӯз мо ва данасос омадагем доми ёвар анамин мағозаи либосаи занона Сафи Нур. Ози ворид мегардим, бувар мекунен аз 20 сомон шарфҳо ино сар мешида. Шарф румолшон аз 20 сомон сар мешава. Куртои фасоншон бошад аз 150 сомон. бовар кунед, я намуд куртои хушрӯ доранд, я намуд куртои духтагӣ тайёр доранд. Бисёриё куртои духтагӣ мепурсанд. Ина марамад ози умумӣ кадама нишон метам, бо якта ба якта дар рафти навор мебинен. Духтарако бисёриё хоҳиш мекарданд ки анамхе куртои фасона духтагиёша нишон тиҳен. Ина марҳамат, ино ҳама ҷо доставка доранд. ира бинен чӣ хушрӯанд. Чанд расветка модело беҳад зиёдай. Чӣ намуде дар кораитона ҳамаш бори Дубай. ира бинен чӣ хушрӯчанд. Инчунин дар инҷа шумо намхе сумкаву кошелёку ҳама чӣ меёбен. охи духтарако ози якта ба якта то охири навора тамошо кунен. мо шумода нархҳоро мефаҳмонем. каседа дар корай доставка доранд. материалошона бинен, материалҳои хушрӯви эксклюзивни дар инҷа шумо пайдо мекунен. духтаро касе бо аз номи канали мо гап мезанад дар дохили Душанбе доставка бепул. ира бинен материалора материалҳои фасон доранд. материалотон ай чанд сум сар мешава? аз 70 сомон дар инҷа материал шумо пайдо карда метонен. то 7500 сомона бори Дубай эксклюзивни амхе ки дар ягон ҷо нест, танҳо дар ино меёбен. метавонен харидорӣ кунен. хулас рафтем аввал аз аксия сар мекунем. куртоиқа хушрӯанд. ино чанд шиданд? 150 сомон. ай духтарако ира бинен. инора пеш чанд мефурӯхтен? ира бинен фасонакай 300-250 сомон буданд. ҳозир боша аз ҳисобе ки камондагия инора аксия эълон кардан 150 сомон. духтарако размер камондагия мана инаи модело бо туркиян 150 сомон. малина цветам ха хушрӯвай ки цветаш ярки фасон духчама ҷои буд. мана ишам туркия 150 сомони. духтаро успед кунен на каседа дар корай ҳатман магазини Сафи Нур биёен ва данасос ё ин ки дархост кунен шумода доставка мекунанд. инаи моделора диден чихе фасонча. иноям 150 сомона аксияда. мана барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст дар рӯи экран. духтарако нависен. мана нигоҳ кунен хушрӯча 150 сомон. аднатониёи оригинал паплиношон белмандоя. духтаро шута мепӯшен ҳеҷ чӣ намешава. инчунин абайёҳои Дубай аксия кадан. хушрӯгиша бинен двойкая на. мана шарфошон кати чанд сомон? 500 сомон. мана 800 сомонҳо ҳозир 500 сомон шудагиай. касоне ки абая гирен ҳатман анами магазини Сафи Нур биёен. духтаро боварӣ дорум маҳқултон мешава. мана ира бинен чихе сифатҳои хушрӯ дора. борошон ҳамаш фасон будай. духтарако иҷа давози ман ипекошона нишон метиҳам. ипекои фасони духтагӣ тайёр. ина бисёриё аз амино мепурсиден. ина эксклюзивни хушрӯ. ина духтагӣ тайёр. чанд сумай? анами духтагӣ тайёрошон ина нигоҳ кунен чихе бисёрай. аз 750 сомон сар мешава то чанд сума? то 1100 сомон. ҳами ипекошон ана вай металликаш буд ку ҳамунам нишон тиҳен. ҳамқа ипекои хушрӯ доранд. духтаро ҳеҷ ҷода нестай. танҳо дар анами магазин метавонен пайдо кунен. инамино чанд суман? 1000 сомон. ай духтаро ипеки оригинал. мана нигоҳ кунен худашам материалшам биха мешава. инаи моделша бобинен 1000 сумия. мана 1000 сомон куртои ипекои фасоне ки бои гуфтигапо танҳо дар магазини Сафи Нур. ина размерош кати ҳамаш размерош ҳаст. духтаро ина ё бинен бо чихе расветкои хушрӯ доштаай. ина духтарако беҳад качествои зур. ана бад анамхе утикай малина ваяя барх чия ипекай. ипекай ина иҷаш королевски бархат кати ё чанд суман? аз 750 сомон сар мешанами ипекошон то 1000 сомона. ира бинен хушрӯгиша. баъдана хеле итальянски шолк дорад. ина блеск дорад. духтарако металлик аҷоиб хушрӯ. и духти ира бинен ҳама ҷода ино 800-900 сумай. ҳозир аксия кардагиам 500 сомонӣ. мана тоза бори Дубай. духтарако духта бинен чихе духти фасонакай. размеро ҳаст. ина тигрша бобинен бовар кунен хушрӯи бадай борошон качестваш люксай. ина
хоҳишмандо касе ки наздик боша ё ки намисол харидор бошед ҳатман як маротиба биёен пушаймон намешавед. ина ира нишон тед и боло пушай ё кирта киртая байни я нигоҳ кунед духтарако и чанд сомай 500 сомон мана дидена духтарако аз ҳамин нархошон аз ҳамин 150 сомон сар мешава. ина и тигроша диден чанд расветкай ҳамино ҳамаш 500 сомонӣ шидагиай духтарако мана бори оригинал каседа дар корай биёен ҳатман ай пеш тамошо кунед борошона пушаймон намешавен беҳтарин борояй ана бад киртои туёна мепирсен киртара фасониша бинен чиха хушучай чанд сомаи 1700 сомон киртои фасони духтагӣ тайёр иҷада киртои духтагӣ хушрӯ бисёр доранд ина бархатам дорена мана ира бинен королевский бархат комбинированӣ кардагиай кати шифон аҷоибот омадагиай диден ҳамқа хушрӯ чанд расветкай ино чанд сомон 1600 сомон духтагӣ тайёр диден чиха хушрӯ королевский бархатои оригинал инам хе кирто дубай тоза мана ина инош чи хеле осиношон турдурако ина эксклюзивни киртаи дига ина моделай ҳеҷ ҷода нест бисёр мепирсанд ино бо медонен духтаро дар тана янамуд хушрӯвае ки мисол дар манекен ё дар вешилка оқа хушрӯ намебинӣ лекин дар тана вақте мепӯшен аҷоиботай мана ина хел дубай бо доран болопӯш кирта бархат ҳама намудуш ҳастай ва иқа хушрӯвай и чанд сомай ира бинен духтаро мана 1700 сомон ҳамаш кори дастияй нигоҳ кунед ин чизое ҳастанд ки ҳама ҷода нест мана бисёриё мепирсанд чизе мехоҳанд ки ҳама надошта боша пас анами нуқтаи савдо биёен кадомш тикая ана баданаи бархтора 600 сомонӣ акция кардан тозуҳо шай дубай 1300 1000 600 сомон кардан мана кати шарфошунай оригиналошай бо биёен як бор хитон тамошо кунен духтарако боварӣ дорум писантон мебиёя мана бинен ина зард чанд сомай кабуд зард сирх ина ино 700 сомон шидиян духтарако акция кардагиан 700 сомон хушрӯи бад ана бад прадои оригинал доранд духтарако нигоҳ кунен чихе хушрӯ 250 сомон мана ҳамаи расветкош ҳастай ино беҳад удобнияна ба качестваш зурай мана духтарако ира бинен чихеле оригиналошан инаи моделоям ҳаст 250 сомон амҷа кадомиша мебинен 250 сомия ана инамудош дубаяй 300 сомон и каблучокша бинен чихе удобнияй 350 будай ҳозир акция кардагиан мана 300 сомон рангоша бинен чихе необычный бо каблукои запасноям коробкошонда доранд баъд инаи модела бинен чихе модели хушрӯчая почада дар ҳақиқат ҳам хушрӯ меистодай 300 сомона 300 сомон бори дубай духтаро сиёшам ҳастай муск мепирсед занҳои шавҳардор мана мускои оригинал бори дубай ҳозир аями ҳам қадар вай паделка бисёр буромадагия некем ино бора хичон мезанан ай дубай марамат мускам доранд баданаи духёра бисёр мепирсанд мана ҳастай ин нархоша бо метонен 150 сомон бушранг 3000 ана ино 150 сомон бушранги 3000 сомона будай хулас бо биёен хитон аз пеш бинен ё ки нависен доставка доранд мефаҳмонанд нархора сурат мепартоянд интихоб кунед аксияи калон дар сумкаошон рафтестай иҷада сумкаҳои хушрӯ бисёр доранд ҳамаша 100 сомонӣ кардагиан амҷа кадомиша ки мебинен 100 сомон мана бинен духтарако 100 сомони блестящиёшама мана бинен инаминоям 100 сомонӣ бинен чихе хушрӯчаян 100 сомон качествоошон люксай духтаро озир бо дига моделошам ҳаст нишон метиҳем бо ваёшам бинен иҷада инаи хеле сумкаҳои брендови ҳастай духтарако ҳермесо ҳами қадар ба қуввати хушрӯан оригиналошай диден 350 сомон қисми болода
ана 300 350 ина прадои оригинала ина чанд меян 250 сомон коробкаш кати скидкадая 250 сомон ана ёем ҳо 250 сомон акция кати 250 сомон клачои фасон доранд духтаро ина кашлёкои хушрӯ доранд ҳамаи чи ҳаста нигоҳ кунед охи чизе дар кор райтона марамат бори оригинал аз ҳамин хоҳар шумо метавонед пайдо кунед рақамашон ҳаст дар рӯи экран бо чизе ки нафаҳмиден суроғара ё ки доставка хоҳен нависеншона ина ёра бинене қахшучае ҳамаи чи дора нижни билёям ҳаст айҷада туркия мана турецки нижни билё мана ваё ҳастай неи болора комплектора мепурсед дидин необычни амхе комплектако доранд хулас ҳамаи чи дар иҷа шумо пайдо мекунем пижама чизе хоҳен ҳаст ана баъд мегзарем ба қисми материалҳо чӣ хеле гуфтем аз 70 сомон сар карда дар иҷа шумо метавонед материал харед духтаро то 7500 сомона ози материалое ки дар дигар ҷо нестай ман шумода нишон метам нигоҳ кунед инамино диден сангира бинен чӣ хеле задагиай хушрӯви бадай материалош качестваш люксай якум сортояй нархаш 200 сомонай як либосаш 200 сомонай мана ира бинен хушрӯгиша фасони бадан аз ин чандта расветкаяй баъд итальянкои сангдор доранд ина сангошона бинед чӣ хеле хушрӯ задагиай аҷоибот ранго нархшон 250 сомон ина кадомеша мегирен 250 сомонӣ ана ҳастай дар ётон бошад дубайский оригинал бисёриё мепурсиданд ина оригиналош чанд сомай скидка кардагем 150 сом ва ира бинен духтарако чӣ хеле хушрӯ 150 сомон ина нигоҳ кунен ҳам сангош хушрӯвай ҳам янамуд материал фасонай касе ки гирифт бо худаш вақте мебаранд материала мебина худаш мефаҳма ки оригиналаш чӣ хел будай мана ина моделора бинен ҳамаша 150 сомия мана ҳамаша акция кардагиан 150 сомия ина мино 350 сомон будай дубай на ё 400 будан 150 мана ина 400 сомоноям 150 сомон шидага иқа материалш хушрӯира ҳамқа хушрӯвае ки материалш духтаро сатин боша котон боша сатин боша ҳам хелеай хулас беҳтарин материало ана иҷада боним фасоно ҳаст ина ино чанд соман на дубайои оригинал 650 сомонӣ кардаган ино оригинал хулас ина нигоҳ кунен кадомеш ки шумода маъқул мешава скриншот карда партояни хоҳар шумода ҳамаша бо якта ба якта нархошам мефаҳмона қисми шарфҳошон духтаро мана чӣ тавре гуфтем аз 20 сомон сар карда дар ин нуқтаи савдо шумо шарф меёбед мана шарф рӯймол ҳамаи чӣ дора на ира бинен ина вишивка доракои хушрӯ мана ин модело ҳамаш хушрӯай духтарако ина кадом моделе ки дар корайтона дар ин нуқтаи савдо шумо пайдо мекунед иша бинен бо мана инора бинен аҷоиб хушрӯа инош мана хулас духтаракои азиз кадомаш маъқул мешавад доставка доранд ҳатман аз номи мо гап занед доставкашон бепул мешавад дар душанбе мана хе румоло ҳаста мана ин хеле румолакоям мепурсанд дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунем дар бораи нарх навош боша бо метавонед хушонкати ҳам суҳбат шавед ина и шарфошона бинен ка хушрӯ ё чанд соман 100 сомон инош чи ва духтаракоира бинен 100 сомон будай ка хушрӯ инош чи ана ино дубай дубай тоза 200 сомон мана ина моделакора бинен мана ино бори дубай леон 150 сомон диден ка хушрӯчаяй хулас беҳтарин нархҳо дар анамин нуқтаи савдо ана баъд ини дубойкотон чанд сомай турецки багиза фирма багиза ба скидка дар ҳама ҷо да 800 ё да 550 ба духтарако диден багиза фирма багиза чанд сом 800 сомон будай ҳози аксияда 550 сомон ана вай сиёшама вай 500 и пекая
ина ипекай. Ина ипек 550. Ана арганза двойка, ҳамаш двойкан. Бинен чӣ хушрӯбай. Нархошон дар ҳақиқат ҳам нархҳои хубай. Ами бори вая гирем, дубая гирем, беҳтарин нархай. Марамад биёен бо айпеш тамошо кунен. Чӣ тавре гуфтан ина ипекакои хушрӯ. Ина духтаро оригинали амигала диден да ина иҷа будай. Ина ма италианкаша айбозор нишон додагимтона, леке ипеки оригиналаш дар ин нуқтаи савдо духтагӣ тайёр ҳастай. Хоҳишмандон метавонен ки дархост кунен. Ина касседа ки кирта дар кор боша ҳатман нависен. Ҳамёш фасони бад духтарако. Тавсиятон метим ҳатман биёен. Хулас бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошен. Духтарако як нуқтаи савдо ёфтум. ҳамин қадар куртои хушрӯ дошта. Ира бинен королевский бархтои оригинал, кори дасти духтагӣ тайёр. Аксия доранд 700 сомон. Мана бори Дубай якум сортай. Ози иҷа чанд модели дигаш ҳастай. Ҳамаша нишон метем. Ина хоҳишмандо биёен. Ваданасос, доми ёвар, магазини Сафи Нур. Рақамошон ҳаст. Доставка доран. Касе да доставка дар кораи духтаро нависен, доставкатон мекунан. Бо доставкашон аз номи мо бепулай. Ина нигоҳ кунен. Чихе вишивкадори хушрӯ. Иёш чандан? 600. Ана ин модела 600 сомон. Ҳамаи борошон Дубай духтарако. Нигоҳ кунен чихе моделакои хушрӯ, чихе куртои фасон доран. Мана касе да куртаи хушрӯ дар корай ҳатман биёен. Инчунин бархтои королевскиёи оригинал ана хел расветкош аст. Ин хел моделош. Иёра чанди карден? 600. Ва духтарако 600 сомон. Ира бинен королевский бархати оригинал, кори дасти хели нарх ягон ҷода нестай. Ози бо ма дигар расветкашам нишон метам. Ина нигоҳ кунен да. 600 сомон беҳтарин нарх. Ҳам пешакаш, ҳам пушташон ҳам хе украшения кардагӣ. Ҳамаш кори дасти бори Дубай. Ҳатман нависеншона доставка доранд. Баъдан хели куртои Дубайам арзон кардан. Ино шарфошон катяй. Пеш ино 900 000 буд. ҳози 600 сомон шудагиай. Успед кунен духтарако кам мондагиай. Ина касе дам хели борои оригинал дар корай биёен. Иҷа да бовар мекунен аз 150 сомон сар када кирта меёбен дар ин нуқтаи савдо. Мана инорам ҳама хел 600 каден ирам. Агар ами да хотиртон боша 900 000 сомон буд. Озир боша аксияда 600 сомон. Нами оригинали тозаш 600 сомон шудагиай бори Дубай. Дар анами магазини Сафи Нур духтарако. Мана ира светкаша бинен чихе бо хушрӯ чай. Ҳама ино бо шарф доран ҳамроҳошон.